дар рӯ ба рӯи бонки Эсхата тамошобинат 4 дарвозае. Нигоҳ кунед. Ина подвалаш назди Оля рафта истодаем. Тамошобинони азиз, борои новинкаи фасон омадагай. Марҳамат тамошо кунед. Боварӣ дорум маъқултон мешава. Ҳам қабуракҳои фасон овардагай Оля. Ҳамаш коллексияи новинкаи 2025 брендови. Ҳам аксия дорад ва ҳам инаи магазинаш ҳамаш полни борои навшонай. Ози нишон метиҳем. Боварӣ дорум ки писанди шумо мегарда. Марҳамат ира бинен. Беҳад буракошон хушрӯй. Ай дохилам ози пуррама шумода ҳамаша нишон метум новинкошона. Инчунин якчанд магазини дигаршда бошад. Аксия рафтаста ҷудогона навор гирифта аксиярам нишон метум. ҳамин қадар борои новинкаи фасон омадай тамошобинот дар мағозаи Оля. Ина новинкаҳои Пекин брендовиян тоза чармиян духтаро. Ина марҳамат ино сюрпризан. Шумо биёен аз наздик тамошо кунен бинен духтаро. Боварӣ дорум маъқултон мешава. Бозори Корвон рӯ ба рӯи бонки Эсхата 4 дарвозара подвалаш. Ина нигоҳ кунен. Ин магазинаш ҳамаш новинкаай. назди лесницадай. Оз дигаришда аксия нишон метам. Достони азиз, мағозаи дуюми Оля меравем. Аксияи калон грандиозни айни замон барои ид пешниҳод шудагай. Нигоҳ кунен. Тамоми намуди пояфзол. Мана нигоҳ кунен. Чиқадар пояфзолҳои хушрӯ доранд мағозаи Оля. Сета дорана? Се мағозаи иҷада яке аз онҳоро ҳозима шумода нишон метим. Нигоҳ кунен. Ҳамаи ҳамида аксия рафтестай 100 сомон 150 сомон. Бинен туфлиҳои хушрӯ ҳамаш борои оригиналай духтаро брендан. Мана беҳтарин нарх кати пешниҳод шудагай 100 сомон 150 сомон. Кадомеша мегирен. Ина марҳамат. Бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи тилобозор рӯ ба рӯи банки Эсхата мешавад духтарако. 4 дарвозара подвалаш назди лесницадаян. Бинен мағозаи Оля гӯен ҳама нишонтон метия. ира бинен охи интихоба бинен чихо васеяй. Мана ҳамаш 100 сомон 150 сомон. иҷа аллакаем қодам бисёр омадагиай ки бовар кунен грандиозни аксия рафтестай дар ҳақиқат ҳама арзон. Ина барои ид метавонен омада харидорӣ кунен. Борош ҳамаш хушрӯа. Ина нигоҳ кунен. 16 фасонаи 16 фасон. иёра бинен духтарако чихо хушрӯвай. Дар ҳақиқат ҳам борои фасона аз мағозаҳои Оля метонен пайдо кунен. нигоҳ кунен. Аксияи грандиозни рафтестай ина мино 100 сомон шудагиян. диден чихе хушрӯчаян. Мана 100 сомон барои ид метавонен омада харидорӣ кунен. Борош ҳамаш оригиналай. ина метавонен омада аз наздик бохтон бинед. туфлиётон чанд сомай? ҷада туфлиёшам ҳастай. ина 150 сомон. фасони шадиден духтаро. иҷада чанд тарасветкай чӣ намуд каблуке дар корай 150 сомон. хулосан амин мағозашда чизе ки мебинен 100 сомон 150 сомони мағозаи дуюм шай духтаро Оляра ряди магазинҳои шишагида 4 дарвоза марҳамат 4 дарвоза рӯ ба рӯи банки Эсхата подвалштаед. бинен чихо хушрӯ 100 сомон 150 сомон. кадомша мегирен шлёпка туфли басаношки чизе ки дар корайтона меёбен. иёра бинен духтаро чихо хушрӯ. аксияи калон рафта истодааст дар мағозаи Оля. нигоҳ кунен. ҳамаша 100 сомонӣ кардагиян. ин амҷа чӣ намуд басаношки мебинен. шлёпки басаношки ҳамаш 100 сомонӣ. ино ҳамаш борои қимати 250 сомонаян. ҳозир бошад аксия рафтаистай 100 сомон. туфлиёшон фақат 150 сомонай. дига ҳамаш 100 сомонӣ. марҳамат биёен. бозори Корвон 4 дарвоза рӯ ба рӯи ира бинен чихо хушрӯай. рӯ ба рӯи бонки Эсхата подвалш мағозаи Оля. идии мағозашай марҳамат ряди магазинҳои шишагидаяй. ина подвалда биёен ба осонӣ пайдошон мекунен. бовар кунен ҳама чии ҳамин мағозааш Оляра 100 сом 150 сомон шудагиай. интихоба бинен чихо бисёрай. ина арусако духтарако шумода беҳтарин интихоб дар мағозаи Оля пешниҳод шудагиай бо нархи дастрас бо нархи беҳадам арзон. духтаро и хели нарх ягон ҷода неста. як бура гира бинен. Оля грандиозный акция сар додагай. марҳамат ба хотири моҳи шарифи Рамазон духтарако барои ид биёен. ина 100 сомон кадомша мебинен. ин амҷада ҳамаш 100 сомонӣ шудагай. туфлиёш фақат духтаро 150 сомонай. дига ҳамаш 100 сомоне. ин борои 300 сомон 350 сомонаян. леки ҳози 100 сомон. ина бинен борош ҳам хушрӯчая ки хитон медонен ама медона Оляра муштариҳои хеле зиёд доранд. ина духтарако биёен ҳам борои новинкаш омадагай магазини дигарашда
ҳаминай аксияи грандиозни сар додаган и магазинда туфлиҳо 150 сомон бинен чӣ намуд каблуке дар кораитона меёбен абасаношкоо бошад манаино бошад 100 сомон хеле нарх ягонҷада нестира бинен охи моделакора бинен духтаро и 16 хушро и 16 хушро нарх ку шок духтарако 100 сомон бозори Корвон 4 дарвоза подвал рӯ ба рӯи банки Эсхата подвал ряди магазинҳои шитагӣ як магазиниш мана марамат биёен мағозаҳои олия гӯяд нишонтон метиҳам ира бинен охи духтарако 300-400 сомона туфлиҳо 150 сомон шитагиай марҳамат дар мағозаи олия аксияи грандиозни рафта истодай бинен успед кунен бинен чӣ намуд каблук дар кораитона марҳамат инамҷа туфлиҳо ҳамаш 150 сомон ира бинен охи арусако духтарако туфлигир бошен ин сезони туё омадестай ҳатман пеши олия биёен диден нархаш 150 сомон мана ира бинен این مدل رو ببینن خیلی خوش روی چه خیلی گفته استم که دخترها اینو بعضیش 300-400 سومونه یان لکه حاضی باشه عکس زده 150 سومونش دگانی رو ببینن همش با اکسکلوزیو این مدل که هر جا دانسته اینا چی نمود کابلوک در کارایتونه میتوانن اومده از مغازه اولیا همگی با 150 سومون خریداری کنن بعد میدونن اینای ویوش باشد بس هنوشکوش باشد 100 سومونه باور میکنن دخترکو مرامت بیاین بازار کوروان 4 دروازه رو برای بانک اسخات پدوال من مرامت اینا ببینن تفلیچو 150 سومون اینا ببینن خوی 16 فصل دخترکو باور کنن بهترین انتخاب بوده من چی رنگ در کورای چی مدل در کورای با آسانی پیدا میکنن